мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ду чеҳраи ҷиноятиро муаррифӣ менамояд, ки ба дуздӣ аз ҳуҷраҳои баландошона бо роҳи кушодани қулфи дар машғул буданд. Дар дораи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳар ду гумонбаршуда сокинони ноҳияи Варзоб ва Шоҳмансури шаҳри Душанбе ғофилгир карда шуданд. ба онҳо 7 ҳолати дуздӣ нисбат дода мешавад. ахиран ба кормандони оперативии шӯъбачаи милитсияи соҳили рости шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд муяссар шуд, ки дуздиҳои сарбаста дар ҳуҷраи баландошонаҳо содиршударо ошкор намоянд. ду чеҳраи ба ҳам дӯсту ҳаммаслак Шаҳрвандон Одилов Ромиз Фирӯзович, соли таваллудаш 1998, истиқоматкунандаи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва Абдуллоев Абдулло Ибодуллоевич, соли таваллудаш 1999, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Лучоби ноҳияи Варзоб муаррифӣ мешаванд, ки дар 7 ҳолати дуздӣ бо расонидани зарари молумулкии зиёда аз 67 000 сомонӣ гумонбаранд. пеш аз интихоб кардани ҳуҷра шумо ба чӣ таваҷҷӯҳ мекардед? чикор мекардед? ба қулфи дар. баъд ба қулфи дар таваҷҷӯҳ мекардем, ба тақ мекардем, накушоям дар омада мерафтем. накушояд ба шумо чӣ маълумот медод? Накушодан мақсад дар дарои хона ҳеҷ кас нест. пул, тилловорӣ, ноутбук, телефон ва дигар ашёҳои сабук предмети асосии дуздиҳост. Дуздиҳо дар ҳуҷра ба истилоҳ квартираҳое содир шуданд, ки дари қулф кардашудаи оҳанӣ доштанд. кушодани қулфи дар ҳаракатҳои ҷиноятӣ гумонбаршуда Ромиз Одилов буда, ҳаммаслаки ӯ Абдулло Абдуллоев ҳамчун назоратчӣ мавқеъ дорад. асбоби челонгарии мурваттобро тағйир дода, бо истифода аз он гумонбарон ба мақсад мерасиданд ва ҳама ҷиноятҳо рӯзона содир шуданд. масалан, миёнаҳои моҳи март дар суруғаи бинои рақами 11 маҳаллаи 18 шаҳри Хуҷанд вориди манзили иstiqomatие шуда $1300 ва ороишоти гуногуни тиллоиро бо арзиши 18400 сомонӣ. дар бинои рақами 34 маҳаллаи 8 ҷавоҳироти тиллоӣ ба маблағи умумии 18000 сомониро тасарруф карданд. мебурд ман мегуфт дар таи дом бест, мақсад ки ман набинам мекунам, дар таи дом меистодам, ӯ худаш мебуромад, баъд чанд дақиқа пас мефуромад ай бурон. гумонбаршудаҳо давоми моҳи март ва оғози моҳи апрел дар ҳудуди маҳаллаҳои 18, 20, 8 ва 34 шаҳри Хуҷанд ҳаракатҳои ҷиноятиро анҷом доданд. милитсияи шаҳри Хуҷанд бо дастгир намудани Ромиз Одилов ва Абдулло Абдуллоев хавфи идомаёбии дуздӣ аз ҷониби онҳоро пешгирӣ кард. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.